тамошобинони гиромӣ салом. дар барномаи ин лаҳзаинаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ метавонед вобаста ба содир шудани ҷиноятҳои қаллобӣ, дуздӣ, расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо барои худ маълумот пайдо намоед. бо шумо ман Нусратуллоҳ Маҳмадзода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. суистифода аз боварӣ ва даст задан ба ҷинояти дуздӣ. Пешсудшуда барои ба даст овардани маблағ усули навро кашф кард. баланд шуд, дидам ки сеним аз 3800 сомон аст. 300 сомон шуд, доду карта хмо додам, дигар карта додам. мардумфиреб барои дастрас намудани чипта 20 нафарро фиреб доду 180 000 сомонӣ ба даст овард. дар пайи муноқиша падарарӯз домоди худро бо корд захмӣ кард. همون پرچه همون دستی با دستی چپ بود گشت همون دستی با گردم اینجا رسیدم یکن همون چینده خودمان بیرون همون دستی کافی لگه اینجا برو آمده درو дуздии 9000 сомонӣ аз ҷайби рафиқ. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.